агарчи марҳилаи санҷишу донишозмоӣ аллакай пушти сар аст, аммо ташвишу тараддуд ва ҳиссиёту ҳаяҷони иштирокчиёни даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҳанӯзам боқист. Зеро бояд рӯи саҳнаи калон имрӯз бароянду дар назди дӯстон, наздикон, омӯзгорону ҳамсабақонашон мукофотонида шаванд. То охирин лаҳзаҳои оғоз ҳам иштирокчиён ва ҳам кумитаи тадорукот ҳар нуқтаи маросими имрӯзаро аз назар гузаронидаву тамрин мекунанд, зеро мувофиқи нақша ҳар мукофот бояд ба соҳиби худаш бидуни ягон хатое расад. маросим бо тантана ва иштироки тамошобинони зиёд, намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон, роҳбарони вазорату идораҳои гуногун оғоз гардид. Нахуст муовини сарвазири мамлакат Матлубахон Саториён дар назди ҳозирин баромад карданд. Ин навбат ҳам аз рақобати шадиди иштирокчиён, доираи васеи довталабон барои дарёфти мақоми ифтихорӣ ва донишу малакаи хуби онҳое ки миёни ҳам сабқат карданд иттилоъ дода шуд. Иброз гардид ки 12 рӯз дар даври ниҳои 442 нафаре ки аз саросари мамлакат гулчин гардида буданд, миёни ан сабқат намудаву ҳакамонро бо адабиётҳои хондаи худ аз садиву ҳофизу бедилу лоиқу боз даҳо адибону шоирони ватанӣ ва нависандагону шоирони хориҷӣ ошно карданд. Аз ин миён онҳое ки воқеан пешгом буданду талаботҳои оинномавии озмуни ҷумҳуриявиро ба пуррагӣ қонеъ сохтан ғолиб гардида то тадбири имрӯза маросими ҷоизасупорӣ расиданд. Тадбири сарафрозгардонии ғолибони озмун аз номинатсияи адабиёти кӯдакон оғоз гардид ки мувофиқи низомномаи озмун 2 нафар ба гирифтани ҷои сеюм, 2 нафар ҷои дуюм ва 1 нафар ба гирифтани ҷои аввал мушарраф гардиданд. Сараввал арзи сипос мекунам ба муҳибу ғамхори мо кӯдакону наврасон ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин миннатдории самимонаи худро ба ҳайати ҳакамони нуқтадону ҳиматбаланд мерасонам. ҳадаф аз иштирок кардан дар ин озмун ғолибият ба даст овардан ё мағлуб шудан набуд, балки як нав санҷиши дониш, малака, маҳорати шеърдонию суханварӣ ва дар амал исбот кардани суханҳои ҷаноби олӣ оидиро овардан ба китоб буд. Китоб дӯсти беғарази мост. Китоб ба дидаҳо нур ва ба дилҳо сурур мебахшад. Мардуми мо аз қадимулайён китобхону китобдӯст буданд. зери болини гаҳвораи тифл китоб мегузоштанд то калон шавад, донои боақл гардад. имсол озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи 5 номинатсия баргузор гардид ва беҳтарин дӯстдорони китобу онҳое ки воқеан китобро аниси кунҷи танҳои худ карданд ба ҳам ҷамъ омаданд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки ҳамасола шумораи иштирокчиёни ин тадбир афзоиш ёфта. дар ин баробар теъдоди онҳое ки аз тамоми паҳлӯҳои офаридаҳои шоирону нависандагони дохиливу ҷаҳонӣ воқеан хеле хуб бохабаранд зиёдтар гардидааст. яъне бо туфайли ин тадбире ки бо ташаббус ва сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир гардида истодааст, завқи дӯстдори ҳақиқии китоб будан миёни тамоми ҷомеа тақвият ёфт. зеро аз маросими имрӯзаи ҷоизасупорӣ хуб аён буд ки кормандони тамоми касбу кори гуногун, донишҷӯёну омӯзгорон ва нафарони тамоми сину сол барои ғолиб омадан ҳамаҷониба кӯшиш карданд. соли якум аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок намудам дар номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ ва хушбахт аз он ҳастам ки ҳама даврҳои озмунро паси сар намуда имрӯз чун ба ҳайси ғолиби ин озмун муаррифӣ гаштам. албатта баромад кардан ва иштирок кардан дар миёни зиёда аз садҳо нафар иштирокчиён дар ҳар як давр осон набуд ва кӯшиш намудам то дониши то ин замон амдухтаи худро дар номинатсияи кӯдакону наврасон пешкаши ҳайати ҳакамон гардонам. дар маросими мазкур ба ғолибони ҷои аввал маблағи 35 000 сомонӣ, ҷои дуюм 25 000 ва ҷои сеюм 20 000 сомонӣ, диплом ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. ҳамзамон ба 45 нафар омӯзгори муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ки шогирдонашон сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд ба ҳар кадомаш ба маблағи 10 000 сомонӣ супорида шуд. имрӯз аз ҳама охир номи нафаре ки зимни озмуни алоҳида миёни ғолибони номинатсияҳои дигар интихоб гардида буд ва сазовори шоҳҷоизаи сабқати зеҳнӣ гардида буд муаррифӣ гардид. барандаи шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. дар соли 2022 аз номинатсияи адабиёти муосир миёни хонандагони синфҳои 5 то 11 хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 ноҳияи Данғара Саидалиева Шаҳло Шаҳло Сайдалиева хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 ноҳияи Данғара бо нишон додани маҳорати нотакрор ва донишу малакаи хос соҳиби шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар соли 2022 интихоб гардид. мувофиқи низомномаи тадбир ба Шаҳло шоҳҷоиза 70 000 сомонӣ тақдим карда шуд. аз рӯи номинатсияи хондан ва зиёд кардани осори адибони муосири тоҷик ширкат карда сазовори ҷои аввал гаштам ва дар озмуни шоҳуҷоиза низ иштирок карда
хушбахтона сазовори шоҳҷоизаи ин озмун гаштам ва сараввал миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо хонандагону ҷавонон чунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ба монанди фуруғи субҳи донои китоб аст ро баргузор ва тӯли 4 сол аст ки озмун дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор карда мешавад ва ман ҳамчун як ғолиби шоҳҷоиза хеле имрӯз хурсанду хушҳол ҳастам. ҳамин гуна ҷанбаси ниҳоии озмун нишон дод ки иштирокчиёни озмун аз шаҳри Душанбе соҳиби 32 ҷой, вилояти Суғд 28 ҷой, вилояти Хатлон 17 ҷой, шаҳру ноёи тобеи ҷумҳурӣ 13 ҷой ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон соҳиби 4 ҷой гардиданд.